салом. дар пойтахт барои электромобилҳо инфрасохтор муҳайё мекунанд. дар доираи лоиҳаи махсуси Smart City нуқтаҳои барқ диҳанда насб шуданд. дар куҷоҳо ва чӣ гуна шумо метавонед нақлиёти худро бо нерӯ пур кунед? дар гузориши мо бубинед. ҳоли ҳозир дар доираи лоиҳа дар чандин гӯшаву канори душанбе 70 адад дастгоҳҳои барқдиҳанда фаъоланд. онҳо дар як вақт метавонанд ба 140 воситаи нақлиёт нерӯ бидиҳанд. ҳамагӣ бошад, тибқи нақша дар ду марҳила бояд зиёда аз 500 адад нуқтаҳои барқдиҳандаи гуногун шиддат васлу насб карда шаванд. нуқтаҳои барқдиҳанда дар асоси қарори шаҳри душанбе аз 3 январи соли 2023 таҳти рақами 36 ва созишномаи сармоягузорӣ ки байни ҳукумати Тоҷикистон ва консорсиуми сармоягузорон ба имзо расонида шудааст, насб шудаанд. ин лоиҳа бо мақсади таъмини иҷрои барномаи рушди нақлиёти барқӣ дар ҷумҳурӣ ки солҳои 2023-2028-ро дар бар мегирад ва ҳамчунин барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Душанбе то соли 2025 ва стратегияи рушди иқтисодии сабз барои солҳои 2023-2027 равона карда шудааст. нуқтаҳои барқдиҳанда бахши бузурги лоиҳаи шаҳри сабз мебошад ки истифодаи он хеле содда аст. барои ин воситаи нақлиёти электрикии худро тибқи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ дар таваққуф гузоред. пас аз ин коннектори муайяншударо бо нақлиёти худ пайваст намоед. бо ҳамёни мобилии худ ворид шуда рамзи дар дастгоҳ бударо скан намоед. бояд гуфт ки ин амалиётро метавон ҳамчунин бо интихоби бахши махсус дар ҳамёни худ анҷом дод. пешпардохтро дар ҳаҷми 100 сомон пардохт намоед. баъди итмоми раванди барқтаъминкунӣ воситаи нақлиёти худро аз таваққуфгоҳ бароред. бақия пешпардохт дар давоми 5 дақиқа дар ҳамёни мобилии шаҳрванд баргардонида мешавад. ронанда ҳамчунин имкон дорад ки раванди барқтаъминкуниро дилховақ тариқи ҳамёни мобилӣ қатъ намояд. дар заминаи мобилии махсус ҳамчунин метавон нуқтаҳои барқдиҳӣ холиро дарёфт кард ва бо истифода аз харита ва навигатор ба он макон расид. низоми электронии лоиҳа яъне барномаи он аз тарафи мутахассисони маҳаллӣ таҳриррезӣ шудааст. дастгоҳҳои барқдиҳанда аз 60 то 120 киловатт-соат нерӯ медиҳанд, яъне электромобили дорои батареяи 40 киловатта тақрибан дар 40 дақиқа бо барқ пурра таъмин мешавад. хуб, макони ҷойгиршавии нуқтаҳои барқдиҳандаро дар заминаи мобилии нерӯ пайдо карда метавонед. боиси тазаккур аст ки мутахассисони лоиҳа метавонанд назорати истифодаи нуқтаҳои барқдиҳандаро ба таври онлайн ба роҳ монда, дар ҳолати сар задани мушкилиҳо масъулони сайёр ба минтақаи дахлдор дарҳол сафарбар карда мешаванд. ҳамчунин дар ҳолати садамавӣ ронанда метавонад тугмаи махсусро пахш намуда ба маркази тамос бо рақами зикршуда занг занад.